салом дӯстон, футболи бошгоҳӣ хушомадӣ мегӯем. Мо туро пазмон шудем. Боксинг дей ба рӯзои ҷашни мо боз як иди дигарро зам мекунад, иди футболро. бозиҳои даври ҳафтумуми премер лигаи Англия ба марҳилаи ҷолибтарини футболи ин кишвар оғоз бахшид. Боксинг дей пеш аз ҳама барои мухлисон аст, на барои футболбозон. бозигаро хаставу бемадор мешаванд, аммо мухлисон роҳат мекунанду лаззат мебаранд. мо имрӯз аз натиҷаи рӯзи якуми ин рақобатҳо гап мезанем ва хабарҳои дигари ҷолиб ҳастанд ки дар шабонарӯзи охир рӯй доданд. онҷо трансфери расмӣ аст. ливерпул хапу дам бозингар харид. хулоса дар пеш моро дақиқаҳои хуб интизор аст. ба видео лайк монед, ба зангула занед агар то ин вақт ин корро накардед. мо бошем сар мекунем. дӯстон, имрӯз ду рақобати дигар дар премер лигаи Англия мегузарад байни Челси Бормунд ва Манчестер Юнайтед бо Ноттингем Форест. кадоме аз ин дастҳо ғолиб мебароянд? тамошои ин ва дигар рақобатҳои варзиширо бо 1x ҷолибтар кунед. дар онҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. рақобатҳои боксинг дей бо дидори дастҳои Брентфорд ва Тоттенхем шурӯъ шуд. Тоттенхем сабки хоса пайдо кардааст. дар нимаи аввал онҳо гӯё дар майдон нестанду дар қисми дуввум бозиро пурра ба тарафи худ мекашанд. ҳисоби 2-0-ро шогирдони Антонио Конте дар қисми дуввум 2-2 карданд. бозингарони ин тим гӯё дар ҷоми ҷаҳон набуданд. ягон тағйирот дар бозиашон нест. пас аз ин 4 бозӣ дар як вақту соат оғоз ёфтанд. аз байни онҳо дидори дастҳои Ньюкасл ва Лестер ҷолиби диққат буд. шогирдони Эдди Хау бо ҳисоби 3-0 дастболо шуда ба зинаи дуввум баромаданд. кӯли Ньюкасл хоҳиш дорад ки чемпионати Англия ҳамин ҳоло тамом шавад. ҳамчунин Кристал Пелас дар майдони худ аз Фулхем бо ҳисоби 3-0 мағлуб шуда. Вулверхэмптон бар Эвертон ва Брайтон дар баробари Саутгемптон дастболо шуданд. пас он рақобати дастҳои Астон Вилла ва Ливерпул оғоз шуд. Муҳаммад Салоҳ ва Вирҷил ван Дейк то анҷоми нимаи аввал Астон Вилларо ба нокдаун фиристонданд. Стефан Байчетич ҳам аввалин голашро дар АПЛ зад. Оли Уоткинс бо голаш ягон натиҷа барои дастаи шаҳри Бирмингем наовард. аҷоибии кор дар ин ки агар дар ҳамин рақобат Трент Александр-Арнолд дар майдон намешуд, бозӣ ҳамин тавр ҷолиб сурат мегирифт. дар голи якум паси пеш аз партоби голбахшоро Мазъуд дод. дар голи дуввум ӯ аз зарбаи кунҷӣ пас кард. дар борбари ин кӯли ҳамлаҳои хавфноки Астон Вилла маҳз тавассути канори ӯ ташкил шуданд. дар гол ҳам метавон гуноҳи ӯро ҷуст. аз ҳама ҷолиб он ки Трент беамали натиҷабахш аз майдон берун шуд, аммо муҳим он ки Ливерпул 3 имтиёзи заруриро ба даст овард. Арсенал барои нигоҳ доштани зинаи якум давру ба давр кӯшиш дорад. ҳамин марҳилаи боксинг дей барои лондониҳо бисёр чизҳоро маълум мекунад. бозӣ бар зидди Вест Хэм он қадар хуб оғоз наёфт. 1-0 дар нимаи аввал ноадолатона ба назар расид, аммо ҳақиқати ҳол он аст ки ин ҳисоби нимаи аввалро бозгӯй мекард. бозӣ маҳз бо ҳамин сценария ҷараён дошт. дар қисми дуввум шогирдони Артета сатҳи баланди худро собит карданд. Эдегор ва Сака бо туп чӣ корҳо мекарданд? вунеркинди норвегӣ аз Реал рафта дар Арсенал моро ба ёди Зинедин Зидан мебарад. лондониҳо бо ӯ ва Сака, Мартинелли ҳамчунин Никетия ки масъалаи ғалабаи Арсеналро ҳаллу фасл карданд, то охир мехоҳанд дар зинаи аввал монанд. муборизаҳо дар беҳтарин лига имрӯз ва ҳар рӯзи солинавӣ идома мекунанд. коди Гакпо ба Ливерпул мегузарад. шояд бисёриҳо ҳамлагари ҷавон ва бомаҳоратро дар дастҳои дигар аз ҷумла дар Манчестер Юнайтед интизор буданд, вале ҳамлагари нидерландӣ карьерашро дар сафи мерсайдиҳо идома медиҳад. дар ин бора дастаи шаҳри Эндховен PSV хабар дод. дар хабар чунин омадааст: бозингари 23 сола ба кишвари Англия барои омода шудани трансфераш меравад. баъд аз тамом шудани ҳама ҷараёнҳои вобаста ба трансфер, ӯ ба Ливерпул мегузарад. аз ҳама аҷиб нархи Гакпо ин бошад. ин футболбоз бо арзиши 37 миллион беҳисоб кардани бонусҳо ба дастаи Ливерпул меравад. бо назардошти хайпи ӯ дар ҷоми ҷаҳон ин нарх хеле арзон аст. дар ҳафти чемпионати ҷаҳон бисёриҳо нархи кодиро аз 60 миллион боло медонистанд, вале бинед ки чӣ гуна Ливерпул тавонист дар бозори трансферӣ кори олиро анҷом дод. гуфта мешавад ки авторитети Ван Дейк дар мунтахаби Нидерландия барои гузариши Гакпои 23 сола яке аз сабабҳои асосӣ гардид. бо стили бозии худ коди бештар монанд ба Фирмино аст, яъне ӯ сирф рақами 9 классикӣ нест. ин монанд ба трансфери Луис Диас шуда метавонад. баъд аз марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳо Диас ба Ливерпул омаду тобистони гузашта бозингари мавқеи ӯ Садио Мане аз ин даста рафт. акнун Гакпо дар миёнаи мавсим ба Ливерпул омад. пас тобистон рафтани Фирминоро интизор шавем. бо баргаштани латхӯрдаҳои Ливерпул дар хатти ҳуҷум дастаи Мерсайдӣ 6 бозингари моил ба ҳамлагар хоҳад дошт.
дошт. барои лигаи чемпионҳо ливерпул дар зимистон даст ба кор шудааст ва интизор меравад ки як нафар ситора дар маркази майдон ҳам ба ин даста пайваст мегардад. Амрабад ё Энцо Фернандеш. ин ду нафар дар ҷоми ҷаҳон худро нишон доданд ва барои онҳо талош сахт аст. ҷолиб ки мухлисони ливерпул агар якеро интихоб кардан лозим бошад кадомашро мехостанд? ҳатман вариантҳои худро дар комментария нависед. Эмилиано Мартинес баъд аз ҳамаи амалҳои худ ки пас аз ғалаба дар ҷоми ҷаҳон ба онҳо роҳ дод ва нисбати баъзеҳо раво шумурд, метавонад бедаста монад. ҳар амал аксуламал дорад. инро чанд аср пеш Ньютон гуфта буд. ишораҳои қабеҳи дарвозабони мунтахаби Аргентина ба сармураббии клуби ӯ умуман писанд нест. фаромӯш намекунем ки Эмилиано Мартинес ғайр аз дарвозабони тими миллии Аргентина будан, ҳамчунин голкипери дастаи Астон Вилла ҳам ҳаст. сармураббии бермингемиҳо аз корҳои Мартинес норозӣ аст ва мехоҳад ӯро ба фурӯш монад. ба ҷои ӯ сармураббии испанӣ мехоҳад аз дастаи Севилия Йосин Бонуро ба Англия орад. шояд ин ҷо корҳои пасипардагӣ ҳам бошанд. Эмери ва босҳои Астон Вилла медонанд ки баъд аз ҷоми ҷаҳон Эмилианоро метавон бо нархи гарон фурохт. рафтори ӯ танҳо як баҳона барои пӯшидани даҳони мухлисон асту халос. қарордади Мартинес бо дастаи шаҳри Бермингем то соли 2027 амал хоҳад кард. аз фурӯши ӯ метавон фоидаи калон гирифт. рафтори ӯ дар финали ҷоми ҷаҳон сабки ӯро нишон медиҳад. шояд агар Мартинес ҳама ин корҳоро намекард, Аргентина дар пеналтиҳо мағлуб мешуд. фишори равонии ӯро ба Тучуамени ҳама дар хотир дорем. чанд сол мешавад ки дар рӯзи мавлуди Исои Масеҳ ки пайравони дини насронӣ онро ҷашн мегиранд, ҳамлагари дастаи Ливерпул Муҳаммад Салоҳ дар зери арча акс гирифта онро дар саҳифаи иҷтимоӣ ҷо медиҳад. дар баробари ин ӯ ҳамагонро бо ин рӯз табрик мекунад. тавре маълум аст эътиқоди динии одамон аз дигар эҳсосот хеле баланд мебошад. ба он расидан хеле осон аст, мисле ки намак ба захм мепошанд. дар таги сурат ҳазорон шарҳи манфӣ аз бародарони мусалмон навишта шуданд. чанде аз онҳоро ба шумо меорем. сурате ки шуморо бо Англия наздиктар мекунад. миллионҳо мухлиси араб ва мусулмон шуморо пазмо хоҳанд шуд. шаҳри нафари дигар: чӣ тавр шумо Арабистони Саудиро пас аз ғалаба бар Аргентина табрик кардед? шумо дар бораи дастоварди Марокаш ва натиҷаҳои қитъаи мо сухане нагуфтед. номи арабии худро иваз кунед. шумо дигар Муҳаммад Салоҳ нестед, шумо Майкл Скот мебошед. боз яктаи дигар: оҳ Муҳаммад, шумо ситораи ҷавонӣ ҳастед. шумо намунаи ибрат барои миллионҳо кӯдакони мусалмон мебошед. ягон фишор ба сари шумо нест. чаро шумо ин корро мекунед? ба ин монанд комментарияҳои зиёдро дидан мумкин буд ки манфӣ аст. дар ин баробар боз қисми зиёд пайдо шуд ки Салоҳро дастгирӣ карданд. суханони онҳоро худам мегӯям. барои мисол, онҳо Салоҳро хед мекунанд ки акс бо кӯдакон дар ин рӯз гирифт, вале онҳо пай намебаранд ки ҳамаи ин ба хотири хурсандии кӯдакон аст. нафари дигар чунин андеша баён мекунад: Салоҳ ҳамчунин як нафари ҷаҳондида ва таҳаммулпазири ҷашни кишвареро ки дар он ҷо зиндагӣ мекунад қайд кард. ин бояд ягон ҷои безебӣ надошта бошад. Салоҳ хуб медонад ки чунин суратҳо қару ғазаби бисёриҳоро меорад, аммо новобаста аз ин дар саҳифаҳои иҷтимоӣ онро ҷо медиҳад. Салоҳ дар дунё яке аз мусалмонони баобрӯ аст ки бисёриҳо ӯро дида ба ислом рӯ меоранд. саждаи Салоҳ худаш кори калон аст ва умуман хизмати ӯ ба дини мубини ислом бузург буда мо набояд ин бародари мусалмони худро таҳқир кунем. با همین تمام باید که ایجادکاری من و شما پسند میاد. لایک، کامنتاری و در کانال ابناشدارو از یاد نبرید. با شما مثل هر وقت محمد گیروف خیر باردارون در پناه الله.